салому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ. Як навор сёмка кардем дар шаҳри Хоруғем. насиб бошад тамошо мерем. бодсад гуфтани ҷо дорад. ина нигоҳ кунед, ин бачаҳо пеш рафтаисанд. нигоҳ кунед бародаро, кӯҳ чӣ хел баланд аст. ин бачаҳо майда рафтаисанд. насиб бошад кӯ боло мебурем, чӣ гапа. ин қати бачаҳо майда рафтаист, имоям нарасидем. рости гап ин боло дабро омадем бародаро. наҷараб мегам боғ. як боғай, як мерем тамошо мекунем. қатаи бачаҳо майда маҷӯб пай дарахтай ростига мегем ягон ҷои соз бурем. бачаҳоам девнагарӣ карда омадаистанд. бародаро ин севора нигоҳ кунед. ман якум бора ростига дидаистам. хеле сева. нигоҳ кунед, хеле сева. майда козия чам меканем. мерем далш нигоҳ мекунем чия бибардам. ина рости гап қати бачаҳо омадем. инҷа 80-солагӣ вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. инҷа короче ҳозир мерем мебинем чӣ гапай. ҷаб фаҳмика чия бародаро гул шинодагиам росига. дар ин тарафшам ҳам хе намедонам чия. беҳад гарм. ҳамин даруни боғ атроф хӯрдаистем. боз ҷои беҳтаринша сёмка мекунем бародаро. нигоҳ кунед, тамошо кунед, лаззат баред. дарахти нокай бародаро. ин тарафш боша сев. ҳамин хел боғи калон рафтагиай то тарафа. нокай бародаро. дуруни боғ гуфтем расидагиам. чиста тиёра варӣ хӯрданда. ё севои хубония. иш бо дигар намуда. тамоми намуд қариб сев ҳастад ҷа. нок, ангур, зардолӣ, хубонӣ, чизе ки бӯй ҳаст. гали гуркоида нигоҳ кунед. ҳамихе рафтагиай то у тарафа. тараф арча, дарахт, бениҳоят ҷои зебое барои тамошо. бениҳоят ҷои хуб. тараф сев.
бародаро агар видео маъқул шуда боша дастгирӣ кунед, лайк комментария ёд набаронед. Бародаро бениҳоят миннатдор мешавем. бачаҳо инҷа селфи кардасан, сурат гирифтаасан. яна мегӯям бодсад боғи ботаникӣ шаҳри Хорух, беҳтарин ҷой дар Помир, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Нештаги раиси ҳами боға не шогирдош вазир не шефи мафия. این شهری خروخ اینجا گس های بردارم این طرح که میبینین گس اون طرف باشه دانشگاه آسیای مرکزی بالا میبره دانشگاه آسیای مرکزی نه همونجا آسیای مرکزی جای بهترین برای تماشا جای خوبه. کورا ببین چقدر بلند و همین برادران نوار ما با پایان میرسه. اگر ویدیو معقول شده باشه لایک کامنتاری یاد نمیبرونین، دستگیری میکنین. زنده باشین.